Департаменти давлатии Амрико мегӯяд бо вуҷуди саъю кӯшишҳои афзояндаи ҳукумати Тоҷикистон барои мубориза бо қочоқи инсон, талошҳои кишвар дар ин замина ба меъёрҳои ҳадди аққали байналмилалӣ мутобиқ нест. Дар гузориши солонаи вазорат ки рӯзи 1 июл нашр шуд омадааст, бо вуҷуди иддаоҳо дар бораи даст доштани худи мақомот дар хариду фурӯши инсон, ҳукумат дар бораи муҳокимаву ҷазо гирифтани чунин гунаҳгорон ҳеҷ хабаре надодааст. ҳамкорам Тоири Сафар ин гузоришро хулоса кард ва қабл аз барнома нахуст аз ӯ ҷузъиёти гузоришро пурсидам. бале, дар ин гузориш ҳукумати Тоҷикистонро аввал барои он ситоиш карданд ки барои қочоқи инсон ҷазои сахт ва то 7 соли зиндон таъин кард. бо ислоҳи қонун фарзандхонии ғайриқонуниро ҳатто агар ҳадафаш истисмор ҳам набошад, фурӯши кӯдак донист. соли 2019 дар Тоҷикистон 19 парвандаи хариду фурӯши кӯдаконро сабт карданд ва вазорати умури хориҷии Амрико гуфтааст ки пандемияи COVID-19 ба ҳукумат имкон надод ки имконоти лозимро барои мубориза бо қочоқи инсон истифода барад. бино ба омори расмӣ дар Тоҷикистон соли 2020 ҳукумат 10 парванда бо ширкати 21 муттаҳам ба қочоқи инсонро баррасӣ кардааст ки назар ба соли 2019 зиёдтар аст. дар умум соли гузашта дар Тоҷикистон 26 нафарро барои истисмор ва ё қочоқи занону духтарон ба хориҷ ҷазо доданд. дар гузориш ҳамчунин омадааст ки соли гузашта теъдоди бештари онҳое ки ҷабри истисмор ва зулми қочоқбарони инсонро кашиданд таҳти ҳимояти ҳукумат қарор гирифтанд. бо вуҷуди ин талошҳо ба гуфтаи вазорати умури хориҷии Амрико дар Тоҷикистон ҳанӯз мушкилот зиёд аст ва одамони зиёде истисмор мешаванд. занону духтаронро ба танфурӯшӣ ва кӯдаконро ба гадоӣ маҷбур мекунанд. соли 2020 дар Тоҷикистон 24 нафареро ки шоҳиди чунин рӯзҳои талхе шуданд сабти ном карданд. соли дигари ман доир ба сарнавишти баъзе аз занони тоҷик буд ки фирифта шуда ба Сурияву Ироқ афтоданд. оё дар бораи онҳо чизе гуфта шудааст? дар гузориши имсолаи вазорат аз сарнавишти он занони тоҷик албатта ёдовар шуданд ки баъзеашон бо ваъдаи издивоҷ ба Сурияву Ироқ рафтанд ва ҳамчун ғуломи ҷинсӣ ба ҷангҷӯёни гурӯҳи давлати исломӣ фурӯхта шуданд. муаллифони гузориш гуфтанд бисёре аз занони тоҷик ё бо шавҳарашон ба Сурияву Ироқ рафтанд, бешавҳар монда дар баробари танфурӯшиву истисмор осебпазир шуданд. баъзе аз кӯдакони ҷангҷӯёни тоҷик дар гурӯҳи давлати исломиро тирандозиву куштан нишон доданд то дар оянда аз онҳо истифода баранд. ва дар гузориши вазорати умури хориҷии Амрико гуфта мешавад ҳукумат сай карда занону кӯдакони тоҷикро аз Сурияву Ироқ баргардонад, вале соли 2020 пандемияи коронавируси нав монеи идомаи ин кор шудааст. ва муаллифони гузориш ба ҳукумат тавсия доданд барои решакан кардани ин зуҳурот шеваҳои дурусти ташхиси ҷабрдидагон аз қочоқи инсон ва зери ҳимоят гирифтани онҳоро пеш бигирад. замонат бидиҳад онҳое ки ҷабри қочоқбарони инсонро кашиданд барои корҳое ки зери фишор карданд ҷазо нагиранд ва ҳар касе ки дар хариду фурӯши инсон даст дорад аз ҷумла кормандони ҳукуматӣ бояд ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шаванду ҷазо бигиранд. занону кӯдаконеро ки аз Сурияву Ироқ ва ё Афғонистон баргаштанд таҳти назорат бигиранд ва кӯмак кунанд ки ба зиндагӣ оддӣ баргарданд. ҳамкорам Тоири Сафар буд ки қабл аз барнома бо мо суҳбат кард.